бар пояи як назарсанҷӣ бештари муҳоҷирони корӣ ки ба Тоҷикистон баргаштаанд дар Русия кор карданд. Ин назарсанҷии Фонди ҳамкории Тоҷикистон ки дар якҷоягӣ бо Созмони ҷамъиятии Маркази рушди инноватсионӣ ва бо кӯмаки Институти ҷомеаи кушод анҷом шудааст, мегӯяд 2% ин муҳоҷирони ширкаткунанда дар назарпурсӣ дар Қазоқистон кору фаъолият намуданд. Дар ин назарсанҷӣ 1352 нафар иштирок доштанд. Аксари пурсидашудаҳо мардон ва 17% занон буданд. Қисмати аслии муҳоҷирони пурсидашуда афроди аз 35 то 45 сола яъне 46% ва аз 18 то 29 сола 42%-ро ташкил доданд. Афроди синни боло аз 46 сола дар ин назарпурсӣ 12% будааст. Ин пажӯҳиш мегӯяд ки нисфи пурсидашудаҳо соҳиби маълумоти миёна, 18% ҳам маълумоти миёнаи касбӣ ва 19% дорои маълумоти олӣ буданд. Бар пояи ин назарсанҷӣ 60% муҳоҷирони кории тоҷик то замони сафар ҳеҷ гуна ихтисосе надоштанд. Беш аз 24% ки пурсида шуданд дорои касбҳои ғайрикоргарӣ яъне муҳосиб, ҳуқуқдон, муаллим, корманди тиббӣ, таърихчӣ буданд. Танҳо 16% пурсидашудаҳо ихтисоси коргариро доштанду халос. Ин назарсанҷӣ мегӯяд ки 41% муҳоҷирони корӣ аз Тоҷикистон дар бахши сохтмонӣ ва 38% дар бахши коммуналӣ ва тиҷорат кор карданд. Боқимонда яъне 21% дар бахши саноат, нақлиёт ва хоҷагии қишлоқ машғул буданд. Бар асоси ин пажӯҳиш дар ҳоли ҳозир пулҳои фиристодаи муҳоҷирони корӣ яке аз факторҳои муҳими суботи иҷтимоии иқтисодӣ дар Тоҷикистон ба шумор меравад. Қисмати асосии муҳоҷирони корӣ 93% моҳонаро ба хонаводаҳои худ мефиристанд ки аз 600 то 3000 сомониро ташкил мекунад. Аксари муҳоҷирони кории собиқ яъне 65% ки дар ин бозпурсӣ ширкат доштанд гуфтанд ки онҳо ахиран пули камтаре дарёфт намуданд. Бар пояи ин назарсанҷӣ маблағҳои фиристодашуда барои хариди маводи аввалияи рӯзгор 54%, барои таълими фарзандон 20% харҷ мешавад. Боқимонда яъне 23% барои сохтмон, таъмир ва харидии хона, мошин ва ғайра сарф мешудааст. 42% пурсидашудаҳо далели бозгашти худро ба нақси қонунҳои будубош ва депортатсия рабт доданд. 23% гуфтанд ки вазъи иқтисодӣ ва буҳрон дар Русия онҳоро маҷбур кард ки аз муҳоҷират баргарданд. 15% ҳам гуфтанд ки бинобар далоили шахсӣ аз муҳоҷирати корӣ баргаштанд.